бо мушкилот ба куҷо метавонанд рафта муроҷиат кунанд ё ки рақамҳои телефони посолства низ дар яъне ҳамара ҳеҷ вақт депортатсия намекунанд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти муҳоҷирон мерасонем. ҳатман видеоро ба дигарорам роӣ кунед, и ба манфиати худтон. ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. Инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. муҳоҷирони тоҷик дар ҳолати рӯбарӯ шудан бо мушкилот ба куҷо метавонанд рафта муроҷиат кунанд. як мавзӯи даркорӣ мебошад барои муҳоҷирон. имрӯзҳо бисёр мушкилиҳо мешавад ки баъзан аз муҳоҷирон намедонанд ба куҷо рафта муроҷиат кунанд ё ягон консултатсия бигиранд ё умуман кору бори худшона ҳал бикунанд. дар ҳолати бо мушкилот дучор шудан муҳоҷирони тоҷик метавонанд ба ниҳодҳои зерин барои кӯмак муроҷиат кунанд. номбар мекунем, гӯш кунед. сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар он кишвар, намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, ташкилоти ғайриҳукуматӣ, ширкатҳои хусусии ҳуқуқӣ ва вакилони дифоъ. ҳамчунон муҳоҷирон метавонанд ба созмони байналмилалии муҳоҷират муроҷиат намоянд. телефонҳое ки барои он дар тамос баромадан мумкин мебошад, шумо метавонед аз куҷо дастрас бикунед. медонед сайти шуғли аҳолӣ ё ки намояндагии шуғли аҳолӣ дар Федератсияи Русия ё ки рақамҳои телефони посолства низ дар ҳамин интернет мезанед, мебурояд худтон посолствара рақамоша мегиред ва дар ҳолати тамоми мушкилиҳо рӯбарӯ омадаатон метавонед ки муроҷиат кунед. ҷойҳое ки мо номбар кардем ва ҳар касе ки бо дар дигар шаҳрҳои Русия қарор дорад, онҳо метавонанд ки бо коркунои консулгарии сафорат рафта муроҷиат кунанд. ҳар як шаҳр боз коркунои консулгарӣ дорад. ана онҷо барои тамоми мушкиливу барои тамоми ҳалли проблемаҳои шумо барои шумо кӯмак расонӣ мекунанд, хизмат расонӣ мекунанд. зинда ва сарбаланд бошем бародари азиз. комментарияҳои шуморо хонда ба саволо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон пересикат кунем. бародари азиз, ин одамо чанд сола ки таҷрибаи корӣ доранд ва худшон шуморо граница гузарондан метавонанд, обратно Россия медорорандтон буд. номерошон мебарояд, зангшон занед, қатишон суҳбат кунед. одамои боваринок мебошанд. Идрис нависонда: салом ака, ман патент дорам ва то охираш срокаш пурша споридам. аммо трудовой договором отменид шид. патентам месӯзад. ба Тоҷикистон сафар дорам як моҳа. метавонам омада боз ба ҳамин патент кор кунам. трудовой договортон бекор шудагӣ бошад, яъне ки агар дар база дани МВД боша уведомлениш, бекор намешавад патент. вале аз МВД Русиям низ аз база дани баромадагӣ бошад, дар ин ҳолат патент сӯхтанаш мумкин аст. чунки бе трудовой договор патент мақсад дар база истоданаш мумкин нест. ҳозир як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, баъди 1 июл меган ҳамара рейд мекунанд, ай Россия хориҷ мекунанд, ростсай? не, ин информатсия ҳозираш дар ҳақиқат надорад, яъне ҳамара ҳеҷ вақт депортатсия намекунанд. касе ки ягон проблема дорад, ягон мушкилӣ дорад, ягон штраф дорад ё документ надорад, ҳамин одамо дар назар ҳаст рейдое ки ташкил мешаванд. саодат нависонда: Сорбон салом, номерои ҳамун шахсе ки патента месанҷад медодем. видеоҳои ояндара гузаштара то бибинед, ҳастай дар ҳамҷо мегиред. ҳамҷо баха нависонда: ака ҳамин депортора кай авф мекунанд? ягон гап нест, пешакӣ раҳмат. дар бораи депортатсия авф ягон информатсия нест бародар ҳозира шуда. як нафари дигар нависонда: акаи Сорбон, ман патент кунам баъд хона бурам. баъди қарори госуслуг метавонам биём? депорт намекунанд, вале шумо бояд ки дар госуслуг регистратсия кунед, QR код гиред. Сарваров нависонда: салому алейкум бародар Сорбон, мо дар шаҳри Москва қарор дорем. айни ҳол граница гузаштани мо чӣ хеле мешавад? QR код лозим аст? бале, лозим аст. ҳар касе ки айсари нав вориди Россия мешавад, аммо таксиҳое ки мебарандтон, аммо қати мақсад информатсия метавонем бигиред, кортон ҳал мекунанд. аммо Абдулла нависонда: салом бародар, баъд аз 30 июн граница маҳкам мешавад? раҳмат. не, дар ин бора ягон информатсия нест бародари азиз. Шоинов нависонда: салому алейкум бародар, хуби нағзи ака, гуфтам пурсам ки кӯдаки ноболиғам, ҳамин ҳуҷҷате ки мебурояд лозимай, яъне ноболиғ да. кӯдакҳои хурдсола QR код лозим нест бародари азиз.
ва нафарое ки бо гости медуранд водам лозим нест ва нафарое ки бо сафари корӣ ҳамчун дипломат мераванд водам лозим нест. Мигратсиони картаи работа мақсад бояд QR-код бигира ҳатман касе ки муддати тӯлонӣ меистад. Зинда ва сарбаланд бошен. видеоҳои нави моро интизор бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com